салом алейкум азиз. Чиз дар Чечня ма мехостам кабинет кушом, дар уҷам ду кас бояд мекушодем. Кабинети арена гирифтан қиин буд, душвор буд, қимат буд. Бо ма ягон кас рафиқ нашуд ки кабинет кушем. Дар Чечня ин ки одаме ки сертификати ҳиҷома дорад метавонад кушода. Накардам бо ма. Инам чи ҳастай? Бисёр факторҳои риск дорад ки барои чӣ ма қатъи рафиқ нашудам. Худ тоқа гуфтам барои чӣ кунам кабинет кушоб. Сумаш қимат буд, натонистам кушода. Барои ҳамин дастгирӣ кунен. Касе мегӯяд ку дар ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллям ки касе мушкили касеро дар дунё осон кунад, Худо мушкилиро дар қиёмат осон мекунад. Лекин ман ба шумо хабар медиҳам, дода истодам ки ман кор гуфта истодам. Ман ҳам мехоҳам ки мисол ба шумо тавсия диҳам табобати шуморо, бемории шуморо ва пешгирии бемории шуморо. Ва ҳам мехоҳам ки кор кунам, бо зиёдтар манфиат ба одамон биёрам. Ба ҳам хишта дар хона, хеле хишта истам, ба шумо видео кардистам. Ҳаминам одам мегӯяд ки ту сум ба даст намеёрӣ. Охи сум ба даст ки наёрам, савоб ба даст меёрам ки худо хоҳад. Лекин бо ман кор кунам, сум ба даст биёрам, бо як зиндагим хуб мешавад. Мисол як квартира, ина дидем иҷора гирифтан дар Тоҷикистон қимат аст. Ман наметавонам ки иҷора, ина қариб ай моҳи июл аст ки ман квартира гирифтам Тоҷикистон дар иҷора. Қимат ай наметавонам квартира гирифтан. Барои ки ман хонаи шахси худам надорам. Алҳамдулилла, машоалло, баракалло, шукрона худованд мекунам ки хонаи шахсӣ надорам. Шикоят намекунам. Барои иҷора кардан сум дар кора иҷора гирифтам. Барои ҳам кор бояд кунам ки иҷора гирам, ки дар ватан зиндагӣ кунам ва зиндагиро пеш барем иншоалло. Пеш барем чӣ хел ба як кас манфиат биёрем. Дар ҳадиси пайғамбар омадаги ку беҳтарини шумо касе аст ки ба миллат, ба халқи худ манфиат меорад. Беҳтарин шудан кори осон нест. беҳтарин шумо касе аст ки Қуръон тиловат мекунад. Беҳтарин шумо касе аст ки ба халқ манфиат меорад. беҳтарин шумо касе аст ки мисол мардҳо дар ҳадис омадаги ку дар Саҳиҳ Бухорӣ ба оилаи худаш мисол муомалаи хуб мекунад. Беҳтарин шудан кори ҳар кас нест, хаста. Барои беҳтарин шудан меҳнатҳо кардан дар кори. Мисол ман меҳнатҳо кардам, чӣ қадар донишҷӯро гирифтам ки беҳтар шавам, барои халқ, барои чӣ мегӯям, манфиат овардан. Ба ғайр аз манфиат чизи дигар овардан лозим нест дар ҳаёти инсон. бале, лекин нодида нагирен. илтимос маро дастгирӣ кунед барои кор ёфтан. ҳамватанони азиз меҳрубон, ман аз шумо як ҷаҳон миннатдорам ки маро мисол дастгирӣ мекунед, поделиться мекунед, лайк мемонед. худованд аз шумо розӣ бошад. Як ҷаҳон ташаккур. Шумо беҳтарин инсонҳо ҳастед дар рӯи ҷаҳон. ҳамватанони азиз, ҳамзабонони рӯи олам, беҳтарин шахсҳое ҳастед ки қадрдонӣ мекунед, видеои маро тамошо мекунед. Як ҷаҳон аз шумо ташаккур, миннатдорам. Лекин бо агар маро ба кор таъмин кунед, бо зури зур мешавад. ҳам шумо савоб мегиред барои иштирок кардан дар кори хайр. ҳам хаста маро ёрдам мекунед, кор меёвам, коргар мешам. Шумоам соучастники кори хайр мешавед. Чӣ қадar ки ин ҷинояткорӣ соучастник мешаванд, куни барам мешаванд. Шумоам дар ин маро ки ёрдам кунед, кори хайр дар шумоам соучастники кори хайр мешавед, савоб мешавед. Дар қиёмат бо ҳамон одамои хайр мекарда ҳақиқат як ҷо мехезед иншоалло. Барои ҳамин маро ман гиря намекунам ки ман хона надорум. Ман гиря намекунам. Барои чиз дунё ҳеҷ вақт гиря кардаги нестам. Ман барои чизи дунё гиря намекунам. Ки барои анами хизмати ватанам дастам ана пеши бар хизмати ватанам бояд ки накунам иншоалло. хоб шудааст мегӯем биёед, мо ба хизмат тайёр. бале, барои ҳамин ба кори хайр шарик шавед, то ин ки шумо савоб гиред. мегӯям ки ҳам лаъл ба даст ояд, ҳам ёр наранҷад. ҳам ҷои кор мо вобаста кардам мара, ҳам мисол ки шумо хурсанд шавед, шод шавед. ҳамватанони азиз ки ҳам хел зан будааст ки фикри миллатам мекардааст. ман зан модар, мара худованд зан офаридааст, ҷинси ман зан аст. маъное надорад ки ман бояд ки хаб кунам, шарм дорам барои кор, ҷои кор ёфтан, ё ки ягон кас ягон чӣ мегӯяд. Ман ба ягон кас ягон чӣ мегӯям, ман кор надорам. Ман бояд ки барои пешравии ватанам бояд чӣ кунам, кӯшиш кунам ки миллати ман солим боша, халқи ман солим бояд боша. халқи маро дар ҷаҳон бидонанд ки аз ҳама беҳтарин ҳиҷоматкунҳо дар рӯи олам Тоҷикистон аст. ҳама пеш Тоҷикистон якум дар ами СССР Тоҷикистон ҳиҷома пайдо шудагие. аввал Тоҷикистон 2008 ман ҳиҷомаро вай кардам, баъд аз мо дигар ҷо ҳиҷома пайдо шуд. ҳамин мо дар ҳамаи чӣ мо аввал ҳастем. инами чӣ бинед гиротерафия, шулгармониро пеш аз ман ҳеҷ кас темаша чӣ кардаги неста, интихоб кардаги неста. ман якум. устодо гуфтанд ки якум студенте ки СССР то ҳамин ҳола ҳозира якум одаме ки дар бораи шулгармонӣ мавзӯъ интихоб карда барои ҳимояи диплом. дар Судонам якума тамом кардагим диплом гирифтагим. пеш аз ман ҳеҷ кас диплом гирифтаги нест. дар Тоҷикистони мо якум аввалин ҷои кишваре ки пеш аз ҳама кишварҳои СССР СНГ ҳиҷома пайдо шудагие. барои ман мехоҳам ки аввалин
инсонҳои солиму бардам фоизи зиёдаш дар Тоҷикистон бояд бошад, дар рӯи олам. Дар солимиву бардамӣ мо бояд ки кӯшиш кунем ки чӣ мегӯянд дараҷаи болое гирем. Аввалин дараҷаро бо зӯри зӯрай. Ба он шарте ки маро дастгирӣ кунанд, ма табобатҳои ғайри доругӣ кунем, химикат кунем, одамо табобат кунанд. Лекин маро баъд конкурентсо пайдо мешаванд, одамое ки аптекачиё, дорухӯрушо. Шояд ки маро ман медонам бадбинӣ мекунанд, лекин Аллоҳ таоло ҳаққа чӣ мекунад? Ҳимоя мекунад. Баъзе мисол одамое ки сиёҳдонаву чиро истифода мебаранд, намехаранд ку дору аз ҷоё. Даромад намешавад ёда. Баъд чӣ мешавад? Конкуренсия. Лекин Аллоҳ таоло бузург аст ки тори сарда моро ҳимоя мекунад. бале, барои бетараф набошем, маро барои кор ёфтан дастгирӣ кунед. Савоб мешавад барои шумо дар ин дунё ва қиёмат ва чӣ қадар халқи Тоҷикистон пешравӣ мешавад. Хоб, поделиться кунед, лайк монед ва подписаться кунед, ки то ки дигар одамо тамошо кунанд. Ин видео хусусан видеоро барои ҷои кор, барои чӣ мегӯям, пешравии ватан, азизамон, ватани азизамон. Ва дар пеш видеоҳои хеле ҷолиб шуморо интизор аст иншоаллоҳ.